хуб, дӯстони азиз, идома медиҳем шарҳу тавзеъи рӯзи дуюми мусобиқаи гранд-слам Тбилисиро ва ҳамакунун Муҳаммад Раҳим Сарахонов бо либосҳои кабуд аз Тоҷикистон ва ҳарифи қирғизистониаш бошад Чингизхон Сагналиев ҳамакунун рӯи гилем омаданд. Дар наварди аввал инҷо як амалкарди хеле ҷолиби паҳлавони Тоҷикистон буд, аммо бенатиҷа. хуб, огоҳи аввал ба паҳлавони қирғизистонӣ дода мешавад ба хотири ҳамоне ки аз пои рақиб дошт ва ҳамакунун мебинем ки идомаи ин рақобат чӣ гуна ҷараён мегирад. Ба ҳар ҳол инҷо фаъолии паҳлавони мо хуб аст, аммо аз рӯи гилем баромад инҷо огоҳӣ ба Муҳаммад Раҳим Сарахонов дода шуд. ҳамакунун аз ҷиҳати ҳамон муҷозот ҳарду баробар шуданд, вале инҷо танҳо барои паҳлавоне ки мехоҳад рӯи худро ба даври дигар бибарад, инҷо касби имтиёз лозим аст. дӯстони азиз, Муҳаммад Раҳим Сарахонов паҳлавони 23-солаи тоҷикистонӣ албатта таҷрибаи иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалиро дорад. Ба хотири нодуруст доштан аз миёни рақиб огоҳии дуюм ба паҳлавони қирғизистон дода мешавад. 11 маротиба дар мусобиқаҳои сатҳи гуногун ширкат кардааст паҳлавони мо ва 6 маротиба пирӯзӣ ҳам ба даст овардааст. хуб, инҷо ҳамакунун рақиби Муҳаммад Раҳим Сарахонов каме фаъолтар шуд. Дар миёни ҷавонони Осиё дар ҷоми Осиё соли 2015 Муҳаммад Раҳим Сарахонов мақоми аввалро ишғол карда буд ва дар ду маротибаи дигар дорандаи нишони биринҷии қаҳрамонии Осиё миёни ҷавонон ва наврасон мебошад. Ва ҳамакунун имрӯз мебинем ки бар муқобили ин ҳарифи қирғизистониаш метавонад ки дар марҳилаи аввал бо сари баланд аз майдон берун шавад. довар ҳаҷме мегӯяд инҷо. хеле хуб доштааст паҳлавони мо аз пасгиребени рақиб. ана ҳамин усуле ки дар бисёри маврид паҳлавони тоҷик ҳамин усулро истифода мебарад, аммо инҷо таъби дилаш нашуд, натавонист ки ҳамон усули мехостаашро то ба охир барад. вале боке нест, мо инҷо мушоҳида мекунем ки маълум аст ки ҳар ду ин паҳлавон мехоҳанд ки зудтар иҷрои усул кунанд, вале касби таҷриба инҷо нақши муҳим мебозад. инҷо кӯшиш мекунад Муҳаммад Раҳим Сарахонов ки аз майдон берун нашавад, вале ҳариф ӯро маҷбуран аз рӯи гилем берун мекард. аз ҳамин хотир инро ҳамчун баромадан аз рӯи гилем довар ба қайд нагирифт. хуб, паҳлавони қирғизистонӣ, дӯстони азиз, 20 сол дорад ва нисбат ба Муҳаммад Раҳим Сарахонов дар мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз зиёдтар ширкат кардааст ва 11 маротиба ҳам ба гирифтани нишонҳои гуногун даст ёфтааст. хуб, инҷо огоҳии сеюм ба намояндаи Қирғизистон дода шуд ва Муҳаммад Раҳим Сарахонов бошад роҳи худро ба даври дигар ҳамвор кард. хеле хуш аст ки ҳамакунун дар рӯзи дуюми рақобатҳои ин мусобиқаи бонуфуз мо мебинем ки паҳлавонони тоҷик бо як азми қавиву хуб, дӯстони азиз, Муҳаммад Раҳим Сарахонов бармегардад ба рақобати дуюми худ бо намояндаи Юнон
ки инҷо дар аввалин расиш хеле як амалкарди ҷолибро намояндаи юнон мехост истифода барад, вале хушбахтона ин амалкарди ӯ то ба охир самаранок истифода нашуд, вагарна хеле як партофти олиҷаноб мешуд ва метавонист ки ба шикасти паҳлавони мо оварда расонад. хуб, Михаил бо либосҳои кабут аст аз юнон ва намояндаи тоҷикистон бо хилати сафед Муҳаммадраҳим Сарахонов ки мебинем хеле ин паҳлавони юнонӣ аз худ фаъолӣ нишон дода истодааст. Паҳлавони 19-солаи юнонӣ ки албатта таҷрибаи ширкат дар мусобиқаҳои мухталифро дорад. огоҳӣ ба паҳлавони мо дода шуд. ҳар ду ин паҳлавон ҷӯё мешаванд, хуб пайдо мекунанд лаҳзаҳои мувофиқи партов карданро. хуб, ана ҳамин усули аз пасгиребони рақиб доштани Муҳаммадраҳим Сарахонов албатта барои ӯ хуб ҳам ҳаст, вале натавонист ки ба таври даркорӣ инро иҷро кунад. хуб, огоҳӣ ба паҳлавони юнон дода шуд. паҳлавони юнонӣ ҳам таҷрибаи иштирок дар мусобиқаҳои мухталифро дорад, гранд-слам гран-приҳо, вале натиҷаи арзанда надорад. инҷо билохира талошҳои ӯ ба он оварда расонд ки вазариро соҳиб шавад. хуб, мутаассифона инҷо паҳлавони мо бо як вазаре аз ҳариф қафо мемонад. бояд ҳамакунун кӯшиш кунад Сарахонов то имтиёзи аз даст додаро ҷуброн кунад. барои ин танҳо иҷрои усул лозим аст. Нагузорад ки усули кор дар заминро паҳлавони хилати кабуддошта истифода барад. хуб, набояд пои ҳарифро раҳо кунад, вагарна Михаил метавонад усули дар замин нигоҳ доштанро истифода мекард, аммо хушбахтона ин барои паҳлавони мо хуб чандон хавфу хатарро иҷод накард. вале ана ҳамин тарзи гӯштингирие ки паҳлавони юнонӣ истифода мебарад бисёр ҳам хатарнок аст барои паҳлавони мо ва бори дигар усули кор дар заминро истифода мебарад. хуб, бори дигар шурӯъ мекунанд ҳар ду ин паҳлавон ба рақобат, ҳамоно бо як имтиёзе ки паҳлавони хилати кабуддоштаи юнонӣ ба даст оварда буд. пешсаф аст. ва ана ин партофти Сарахонов метавонад дар замин ҳарифро нигоҳ бидорад, вале вазаре аст инҷо ва боз чӣ анамун касбият, чӣ ҳунару чӣ маҳорате ки инҷо Муҳаммадраҳим Сарахонов дорад бояд истифода барад ва нагузорад ки ҳариф аз замин ҷунбад. ва тамом дигар дӯстони азиз, муборакаш бод ва дар даври дуюм ҳам Муҳаммадраҳим Сарахонов тавонист пирӯзӣ ба даст биёрад. воқеан хеле олӣ баромад кард, дар ҳоле ки аз ҳариф қафо монда буд, аз ҳариф бо як вазари қафо буд, вале хушбахтона ҳамон таҷрибаи хеле хубаш барояш кӯмак кард то пирӯзиро ба даст биёрад. паҳлавони мо роҳи худро ба даври дигар мебарад. хуб, дӯстони азиз, мо мегузарем ба гилеми дигар, ҷое ки паҳлавонони вазни 81 килограмми мо ҳунарнамоӣ мекунанд. дар марҳилаи сеюм паҳлавони мо Муҳаммадраҳим Сарахонов бо ҷудогии кабуд бо намояндаи Фаронса Бенҷамин Аксус
روی گلیم اومدن و امیدواریم که این پهلوانی ناماشنای ما این مرحله رو با غلبه پشت سر میکند. ولی اینجا بله پهلوانی فرانسه هم معلوم است که با عزم پیروزی روی گلیم میآید. از همین خاطر برای محمد رحیم سرخانوف ضرور است که خیلی با احتیاط مقابل این حریف 27 سالش که تجربه اشتراک در مسابقه های مختلف را خیلی زیاد دارد ایستادگری کند. پهلوان 27 ساله فرانسه سال 2022 در وطن خود در پاریژ گرند اسلم مقام سوم را اشغال کرده بود و همزمان سال 2017 در یکاترینبورگ گرند اسلم 2017 مقام سوم را. یعنی از این مسابقه سطح با نفوذ نتیجه های یک شایان تحسین هم دارد و پهلوانی ما باشد همکنون بر مقابل این اشتراکچی مسابقه های با نفوذ خیلی خوب هنرنمایی کرده ایستاده است محمد رحیم سرخانوف. پهلوانی 23 ساله تاجیکستانی که البته 12 مرتبه در مسابقه های مختلف شرکت کرده است و این دومین حضورش سومین حضورش در گرند اسلم ها است و میبینیم که امروز از سومین شناخت خود اینجا چه امتیازه چه نتیجه به دست میارد. یک پرتافت خیلی خوب و دیدنی محمد رحیم سرخانوف اینجا بود و البته که وزری اینجا از جانب داور روی گلیم بهاگذاری شد. خب واقعا مقابل صاحب تجربه ها گوشین گرفتن خیلی خوب است. پهلوانی ناماشنای ما ببینید چگونه ایستادگری میکند و اولین شده امتیاز وزری رو پهلوانی ما صاحب شد. سال 2015 در جام آسیا میانی جوانان صدرنشین بود. مقام اول رو اشغال کرده بود محمد رحیم سرخانوف و امروز با قدم های استوار سوی میدان های بزرگ قدم میگذارد و این پرتافت اکسوس البته وزری بود و پهلوانی ما باید نگذارد که اصول اسایکام یا کار در زمین را حریفش استفاده برد و یک لحظه توجه میکند پهلوانی فرانسه به نزد طبیبان گرند اسلم باکو 2021 مقام هفتم گردیده بود محمد رحیم سرخانوف که همان سال ما پرتافت خیلی عالی و دیدنی محمد رحیم سرخانوف را مشاهده کرده بودیم و اینجا هم شاید پهلوانی ما از همان پرتاف‌های جالب و دیدنی خود استفاده برد و اینجا وزری هست یا نه. خب داور البته خاموش است اینجا چیزی بهاگذاری نکرد ولی ما از محمد رحیم سرخانوف از این هم پرتاف‌های جالب و دیدنی رو انتظاریم. خب اینجا به خاطر دوری جستن گریختن از حمله رقیب یا کندن از اون اصول رقیب آگاهی به پهلوانی ما داده شد ولی باید نگذارد که اجرای اصول از جانب همین پهلوانی صاحب تجربه اجرا شود. ولی براو آفرین به محمد رحیم سرخانوف که بر مقابل این حریف خیلی صاحب تجربه و حریف خیلی سرسختش توانست غلبه به دست بیارد و راه خود را به مرحله 4-1 نهایی ببرد. واقعا هم امروز هنر و مهارت و استعداد همین پهلوان جوان تاجیک برای ما خیلی پسند بود و او ارزنده توانست که راه خود را به مرحله 4-1 نهایی ببرد. خوب دوستان عزیز، مهمترین و جالبترین دیدنی ترین رقابت
барои мову шумо ҳамакунун ба намоиш гузошта мешавад. паҳлавони хеле ҷавону қавииродаву далеру ҷасури мо муҳаммад раҳим сарахонов бо яке аз ситораҳои гӯштини ҷудои сайёра лаша шавадатушвили даст ба гиребон мешаванд. ин паҳлавони гурҷистонӣ албатта ба ҳамаи мову шумо маълум аст ки чӣ гуна дурахшиши хуби худро дар мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз нишон додааст ва ҳамакунун бар муқобили паҳлавони мо низ бубинед чӣ гуна фаъол аст ва намегузорад ки муҳаммад раҳим сарахонов худро аз чанголи ӯ раҳо кунад ва усули буғӣ карданро мехоҳад истифода барад. аммо довари рӯи гилем истед мегӯяд. паҳлавони 30-солаи гурҷистонӣ албатта 195 маротиба рӯи майдонҳои бузург баромадааст. огоҳии аввал ба паҳлавони мо. дӯстони азиз, ҳамин паҳлавони гурҷистонӣ қаҳрамони бозиҳои олимпӣ дар соли 2012 аст дар лондон. дар соли 2020 токио 2020 нишони нуқраи бозиҳои олимпиро дорад. дар соли 2016 рио медали биринҷи бозиҳои олимпиро дорад. қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2021 аст ва имрӯз мебинем ки бар муқобили яъне пурқувваттарин ҷудокори вазни 73 килограмм муҳаммад раҳим сарахонов чӣ гуна истодагарӣ мекунад ва ӯро мебояд ҳарчӣ бо эҳтиёт гӯштин гирад, вале аз гурехтан аз ҳамлаи рақиб гӯштин нагирифтан ба он оварда расонид ки сарахонов огоҳии дуюмро гирад. албатта чун гуфтем душвор аст бар муқобили соҳибтаҷрибаҳо гӯштин гирифтан, вале инҷо агар ҳамон тайёриву омодагиҳо хубтар бошад метавонад паҳлавони мо ки аз ин ҳарифи сарсахташ гузарад. танҳо як ҳолати хуб лозим аст. бале ба лаша ҳам инҷо огоҳӣ дода шуд ва ҳамакунун сарахонов мебояд фаъолтар бошад ва ана ҳамин усули дӯстдоштаи худро то ба охир иҷро кунад. вале албатта маълум аст ки ҳамин гуна майдонҳои бузургро хеле зиёд дидааст паҳлавони гурҷистонӣ ва инҷо мехост усули лат додани усули буғӣ карданро моҳирона истифода барад паҳлавони гурҷистонӣ. вале хушбахтона барои паҳлавони мо ин паси сар шуд ва онҷо ишора ҳам мекард муҳаммад раҳим сарахонов ки нодуруст аз гиребони ман доштааст ҳамин шавадатушвили. хушбахтона ин ҳолатро ҳам довар мушоҳида кард. ҳамин гуна равиши рақобатро бар дӯши худ мегиранд паҳлавонони соҳибтаҷриба, намегузоранд ки паҳлавонони навкор мутаассифона муҳаммад раҳим сарахонов аз ин паҳлавони хеле дурахшони сайёра бо имтиёз шикаст нахӯрд ва ӯ тавонист ки бо ҳамон огоҳӣ шикаст хӯрад. боке нест дӯстони азиз, сарахонов имкон дорад ки барои нишони биринҷӣ муборизаро идома диҳад. мо мегузарем ба гилемии дигар. ҳамакунун дӯстони азиз, шуморо даъват мекунем ба тамошои рақобати паҳлавонони вазни 73 килограмм ки инҷо дар давраи тасаллубахш муҳаммад раҳим сарахонов аз тоҷикистон бо либосҳои сафед ва муродҷон юлдошев аз ӯзбекистон бо ҷудогии кабуд рӯи гилем омаданд ки ҳарду ин паҳлавон набарду нерӯсанҷиро барои роҳ ёфтан ба марҳилаи дигаре ки онҷо барои нишони биринҷӣ мубориза мебаранд идома медиҳанд ва дар аввалин расишҳо намояндаи ӯзбекистон ва зариро соҳиб шуд муродҷон юлдошев ва аз паҳлавони мо пеш гузашт.
инҷо як лаҳза таваҷҷӯҳ мекунанд ба ҳамон партофте ки паҳлавони ӯзбекистон анҷом дод. бале ва зари нест ипон аст. дӯстони азиз, мутаассифона хеле барвақт муҳаммадраҳим сарахонов аз ин рақобат маҳрум шуд ва аз ин мусобиқаи бонуфуз дасти холӣ ба ватан бармегардад.